мо фикри бад надорем. Фақат мехоҳем оянда маркази илмӣ ва ихтирокоронро ташкил кунем дар Тоҷикистон. ҳамин қа орзу дорам. барои ҳамин ман меҳнат карда истодам. барои ҳамин кор карда истодам. гуфти вазири тандурустӣ мард бошед, биён якҷо шед. биён идеяи моро дастгирӣ кунед. ина мо картамона мепартоем як рӯзне дар як барномамон, ина финансировать кунед, мо идеямо пеш барем. мо оянда и мактаба бикушоем. а намекунен, рӯз мумтен мо худмон оста мекунем. дерам шавад, бо кори мара як шогирди ман давом медиҳад. фикри он фарзандора кунем ки дар тарафҳои хориҷ азоб кашида истоданд. мо бояд дар Тоҷикистон корхона кунем, пешравӣ кунем, ободӣ кунем ки дига мамлакатҳо иҷо биёянд. а халқи мо дига мамлакатҳо рафта просто дам гиранд. касеш мехоҳад бира намозша бихона, касеш мехоҳад Турсия бирава. зиндагии халқа осон кардан дар кора. ҳонӣ дошта ки шукронаи худо мамлакати мо тинҷ, мамлакати мо обод аст. шукронаи президент вон ки ихе тинҷира додагиай, мо бояд и тинҷи даққати истифода барем, бояд пешравӣ кунем. ҳамаш барои мо ай. дар ҳамин тинҷи агар мо пешравӣ накунем, дар вақти ҷанг наметонем. якдигаре мо агар ду чӯва гирем, кофтан гирем, пешравӣ карда наметонем. кадомет агар мехоҳед идеяи моро дастгирӣ кунед, инат марҳамат, мо номерои телефономро дар таги ҳамин видеомон мемонем. кадомет қати мо якҷо шудем, марҳамат биёин якҷо бошем. мо ҳамин халқи худмона бардорем. якҷо шудем нестем, таъна заданем, ғамон натем, мо худмон мекунем. иншаллоҳ мекунем. ҳамун табибону ҳамун кастапрофоне ки бо ҳамихе баъзе суханҳо мекунед, аввал ҳиссиётонро бедор кунед. ягонтаи шумо ҳиссиёт надоред. ҳиссиёти чиликотон нест. барои ҳиссиёти чиликотонро бардоштан ман шуморо як дарс метиҳам. солҳои 5-6 ҳазор сол пеш, 7 ҳазор сол пеш дар даргоҳи подшоҳ ҳамун шахсонеро корда мегирифтанд, табибоеро мегирифтанд ки ваё ҳиссиёт доштанд. чӣ кор мекарданд? ваё мегирифтанд дар даруни қоб кӯзара мемонданд. баъд қопа маҳкам мекарданд. кӯзара дар даруни қоб мешикастанд. касе агар кӯзара дар даруни қоб айнал сохта метонист, ӯро дар даргоҳ қабул мекарданд. ӯро табиби нағз ҳисоб мекарданд. баъд ба ӯ иҷозат мешед ки ё шоҳра бирава тавбат куна, ё вазира тавбат куна, ё ки бирава халқи ҳамун мамлаката тавбат куна. дурӯғгӯша айдар берун мекарданд. ини шумо да якта дарс ки ҳамин ҳиссиёти чиликотонро бедор кунед. касе ки бо мо мехоҳад ҳамроҳ шавад, марҳамат. касе ки ҳамроҳ шудани нест, гапҳои зиёдӣ дар кор нест. худо ҳамаи шуморо нигаҳ дорад. мо дар ҳамаи шумо дуогӯем ки шумо хуб бошед.